این ЧПУ лазер меган барои листбурӣ, барои дар, барои дарвозаҳо, ҳамаи версачиҳои тайёр ки барои решоткаҳо истифода мебаранд ака. Хубурҳои азбеси аст аз размери 100, размери 150, размери 170, размери 200, размери 250 то размери 300 ҳаст. Листқаткунӣ, листбурӣ, хизматрасонӣ, ҳамин гуна хизматрасониҳо ба шумо пешниҳод менамоем. Ин ҳамин гуна размер мекунем, вақте қат мекунем, метем як донаш барои дарвозаҳо хеле листои хайте қат мекунем. Печат ин истеҳсоли заводи кудом монаи мақсад количествои бисёрда нархҳо бо арзонтар мешаванд. Тумбаҳо дорем, барои дарвозаҳо бисёр истифода мебаранд. Намуди гулҳош бениҳоят зиёда. Чӣ намуд гуле ки шумо ба маххулай гап мезанед, дар мо аз профилҳои 1 ба 1, 1 ба 1 сар карда то профилҳои 12 ба 12 ҳама намуд талшинаҳош ҳаст. Оптовияй мардум барои фурӯш тарафи ноҳияҳо мебаранд. салом алейкум бародари азиз. ин ЧПУ лазер меган барои листбурӣ, барои мо хизматрасонӣ, листбурӣ барои дар, барои дарвозаҳо, мана барои решоткаҳо. Мисол ҳозир гулҳои версачи буридесай барои решоткаҳо бисёр истифода мебаранд. ҳамин гуна хизматрасониҳо дорем. ин тарзи кори лазера ака. Ина тайёр шуда ака? Бале, бале. Ҳамаи версачиҳои тайёр ки барои решоткаҳо истифода мебаранд ака. 10 сантиметра байни гулоба мезананд ҳамин чизояда мақсад. Ба ҳозир хи квадрат меҳисоб кардастен ё ки сумш чӣ хеле мешавад ака? Суми ино ба ави квадрат мешаванд ака. Мисол ҳамин як квадраташ як квадратш акаҷон аз ғавси лист вобаста аст. мисол талшинаи чанд? Талшинаи мисол на ҳозир талшинаи як 3 кати задесем, квадраташ 100 сомон. 100 сомон. Листао. Як квадрата мезанад 100 сомоно. ҳастай бо листое ки мисол талшинош ғавта талшинаи 2 миллиметр, 3 миллиметр, 4 миллиметр нархҳои ваё акаҷон нархаш 150 сомон квадраташ, 200 сомон. Аз ҳисоби ғавси лист нархҳо камтар баланд шуда рафтан мегиранд. Анҷа мо хизматрасонӣ, листқаткунӣ, листбурӣ, хизматрасонӣ, ҳамин гуна хизматрасониҳо ба шумо пешниҳод менамоем. Ман ҳозир барои дарҳое ки растиски мезананд, сехҳои дар мебаранд аз мо ҳамин чизоя. Заказ мекунанд, размер мекунем, каҷ мекунем. Хулас мерасонем ба ҳамун инсоное ки сехҳое ки ҳамин чизоя истифода мебаранд. Бисёр барои дарвозаҳо, барои дарҳо ҳамин чизо ҳамин гуна хизматрасониҳо мо дорем. Данли Мамед хидш барои дар тайёр шудааст? Ҳамин дани мамед барои дарай. Мана ин дайо ҳамаш барои дарайо мебаранд, рӯзе МДФ мемонанд, краска мекунанд, шарнер парнер мезананд, мешавад дар. Ҳозир ин тайёрша мефурӯшем ба фикр ман ки тайёр карда. Тайёр карда мефурӯшем мехоҳам. Вале хидш мисол чӣ хеле мешавад? Листи талшинаи 09 кати задесем, ин ҳамин гуна размер мекунем, вақте қат мекунем, метем як донаш 180 сомон. Листиш кати, ҳа? Листиш кати, ҳо. барои сехи даро. Баъд мисол хизматрасонӣ барои дарвозаҳо хеле листои хайте қат мекунем, метавонанд дар сехҳои дарвоза ба мо муроҷиат кунанд. Хеле листоя ҳамин аппаратҳо кати қат мекунем, мақсад размер мекунем, метия барои дарвозаҳои хайте. Листои узбекианд, барои дарвозаҳои узбекӣ бисёр мезананд. Мақсад ҳамин гуна хизматрасониҳам дорем, ҳамин гуна листҳо дорем. Талшинаҳошам талшинаи 08, 09 мебироянд. Нархаш 230 сомон оптовӣ. Мисоли чанд ба чанд? Як ба ду, 2 квадратай. 2 квадраташ талшинаи 08 мебирояд, 09 меганша, 08 мебирояд. Мақсад донаш 230 сомон оптовиш. Ва листои гулдор дорем барои дару дарвозаҳо истифода мебаранд. Печатара хит тоза дигар. Печат ин истеҳсоли заводи кудом монаи мақсад печат мекунем. Ай листои 07, 09, 1-3 ҳамин гуна листҳо дорем. Оптови нарха ино, бале. Байда. Оптови бозори ҳисоба. Бисёртар гира бо арзон меша ё? Бале, бале. Количествои бисёрда нархҳо бо арзонтар мешаванд. Листои барои дару дарвозаҳо, листои 1.25 ба 2.5 квадрата ҳаст, талшинои 1.5, 1.8, 2.5, листои рифлёни барои печка ҳастай. Хулас ҳама гуна лист ҳастай мода. Оптови нархай нархҳо дастраса иншааллоҳ. Тумбаҳо дорем, барои дарвозаҳо бисёр истифода мебаранд. Барои баъзе хеле сутун мекунанд, истифода мебаранд пояҳода. Ҳамин гуна маҳсулотҳоам дорем.
нархош нархои дастрасаи нархои оптовиай 220 сомон оптови ценашай дар Як донаша? бозори ҳисоро. Як ҷуфташ? Як донаш А. 2,5 метрай баландиш, хелиш 50 сантиметрай паҳниш. боз мана ин гуна листои лазерӣ дорем барои дарвозаҳои 2,5 ба 4, барои ҳама намуд гуна дарвозаҳое ки размер меге, ай листои 1.3, ай листои 1.5, листои 1.8, листои 2. мақсад намуди гулҳош бениҳоят зиёда. чӣ намуд гуле ки шумо ба маъқулай гап мезанед, мо ҳамин гуна тайёр мекунем. Мана мисол инҷа заказ кардагаам бародаро 42 ба 1.83 ай барои дарвозаҳое ки размерашон 3 ба 4 ай дар болои қоши ҳаваё, мақсад ҳамин чизҳо истифода мебаранд. листои лазери ай намуди ин бениҳоят бисёр ай. гулош мизоҷон чӣ намуде ки заказ мекунад, талшинаи ғавси лист фарқ надорад, чӣ намуд гулда, мақсад то талшинаи 5-6 бурида метавонам хел ЧПУ лазер кати. фақат листои оҳанӣ ай. ин листҳо ҳама барои барои дарвоза истифода мебарам. Мисол ин лист ранги барои қошҳои дарвоза истифода мебарам, мисол барои поёнои дарвоза кусо карда мезанам ҳамин чизои мақсад. Ё чандай? Талшинаш чам? Ино 1 ба 2 анд. ҳамин листои печат бисёриш 1 ба 2 ай. мақсад талшини 07 дорад, 09 дорад, 1.1 дорад, 1.3 дорад. Ама стандартни талшинаш нархш агар донед? Стандартни талшинаш основной ҳамаш хадавоян, ям ҷои мо оптовай ҳамаш мераванд. мақсад аз 130 сум сар мешад, 170 сума дорад, бо 210 сума дорад, бо 260 сомона дорад. листои рифлёни бисёр вақт барои печкаҳо истифода мебарам. баъд барои таги мошинҳои калон, дулан, камаз, барои ҳамон чизҳо истифода мебаранд. инош листои хайтек бисёр барои дарвозаҳои хайтек истифода мебаранд. ҳама намуд талшинош аст, аз талшинаи 09, 1.3, 1.5, 1.8 сар карда ҳама намудша мезанем. ин намуд листои гулдоранд, барои дару дарвозаҳо бисёр истифода мебаранд. Ҳамира туғри гуфти ака, лекин нархша пурсем ака, нархша листи 1.25 ба 2.5 ай, мақсад 3 квадратай ай. Талшинаи? Талшинаш 2.5 ай, оптови нархаш 680 сомон. Як лист, а? Як лист 3 квадрат 680 сомон меқад. мо дар бозори маркази Ҳисор, бозори сохтмонӣ қарор дорем. дар мо аз профилҳои 1.5 ба 1.5, 1 ба 1 сар карда то профилҳои 12 ба 12 ҳама намуд талшинаҳош ҳаст. оптовиай мардум барои фурӯш тарафи ноҳияҳо мебаранд. турбоҳои отсинкованӣ профил ҳама намуд турбоҳо, аз турбаи 15 сар карда то турбаи 159 ҳама намуд талшинаҳош мо ба ҳаст. оид ба нарх, барои маълумот барои нарх ба рақами WhatsApp мо нависед, ҷавоб мегӯем иншоалло. турбои отсинковкаам дорем барои чаганзанӣ, барои обзанӣ, барои дар замин. мақсад турбои отсинковкаам ҳаст. паласаҳои 4-5 барои дарвоза, ҳама намуд листои гулдор, ҳама намуд профилҳои гулдор, турбаҳои гулдор, ҳама намуд ҳамин маҳсулотҳо дар магазини мо ҳастай. бародаро дар WhatsApp нависед ё ки занг занед. номерои мо 92 948 84 84. ҳама вақт дар хизмати шумоем. занг занед бародаро. бародарои азиз, хубурҳои азбеси аст аз размери 100, размери 150, размери 170, размери 200, размери 250 то размери 300 ҳаст. мақсад ин чизҳо асосан барои ҷӯйборҳо истифода мебаранд, барои печка бисёр истифода мебаранд, барои печкаҳо бисёр истифода мебаранд. тамом ҷода истифодабариш васеъ. дар баъзе ҷоҳо аз ин уланг мекунанд. 4 метрай стойка бисёр истифода мебаранд. стойкаҳои пеши хонада баъзе истифода мебаранд. баъзе минтақаҳои Тоҷикистонда аз инҳо хулас чойлову улангу ҳамин хели чизҳоям мекунанд. ҳамин чизҳоям оптовиай дар мо нархош. бародаро кадомида лозим аст, ба ҳамин номерои WhatsApp мо нависед ё ба рақамҳои мо занг занед. нарху навошро ҳамаша гап мезанем. дуруни Ҳисор бошад, нархҳо ҳама мақсад оптовиай, арзонай. каталоги листои гулдорай
ин листҳои гулдор бисёр вақти дар дарҳои ошӯнаҳои баланд бисёр истифода мебаранд. Дарҳои оҳанӣ бисёр месозанд аз ино, баъд дарвозаҳои оҳанида бисёр истифода мебаранд. Ҳамин чизҳо мақсад ҳамин каталогаш 79 намуд қолаб дорем. Боз ин обналичкое ҳаста, ки дар гирдои дару дарвозаҳо мебиёд. Ҳамаи ҳамин намуд агар любой намудша заказ кунем, мақсад мо дорем. Ҳама намудош ҳаст, нархҳои оптовие. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қатӣ обуна шавиду я лайк қатӣ дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. Ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.